дар маҷмӯи варзишии донишгоҳи миллии тоҷикистон шумораи зиёди варзишгарон, мухлисон, собиқадорон, масъулини кумитаи кор бо ҷавонон ва варзиш, масъулини кумитаи миллии олимпӣ, намояндагони васоити ахбори омма ва дигар нафарони муаззаф ҷамъ омада буданд. мастер-класси коршиноси хориҷӣ оид ба бокс Рой Ҷонси Хурдӣ барои дастпарварони Федератсияи бокси Ҷумҳурии Тоҷикистон таҷрибаи хуберо мемонад. ин нобиғаи олами бокс ба наврасон ва ҷавонони риштаи олимпӣ оид ба нозикиҳои ин нав қисса карду онро амалан иҷро намуд. ҳар амали ӯро варзишгарони касбӣ яксу ҳатто ана ин хурдсолон низ ба худ касб карда гирифтанд. мо то ҳозира тактикаи Рой Ҷонсро наметонистем када. ҳозир Рой Ҷонс дар пеши мо я тактикае кадае ки ҳамонро мо ёд гирифтем. раҳмат барои Рой Ҷонсро ки моро ёд дод. барои ба Тоҷикистон омадаи мо бегашт дад дорем Рой Ҷонсро бо қасри теннис. имрӯз моро ӯ машқ дод, моро ҳар чиён машқҳоро нишон дод, финтҳои чиён нишон дод. баъд ӯ мара бо таъриф кард, гуфта ки ман ояндада бо боксёр. салом ҳамватанони азиз, барои чӣ мисол овардам дар хона видео кардам. бисёри занҳо дар хона нишаста вақти худро сарф мекунанд ва ман хостам ки шуморо ба ширкати Faberlic даъват кунам. апаи Сабрина ҳамаи шуморо ба кор таъмин мекунад ва маоши хуб ҳам медиҳад. рақамош дар болои экрани WhatsApp дорад, ҳатто дар Тоҷикистон ҳам кор мекунад. барои ҳамаи дӯстони азиз аз ҳаматон эҳтиромона хоҳиш мешавад ки дар хона беҳуда нашинена, рақамҳоро рақамчинӣ карда дар WhatsApp занг занед, аз нои мо бош монда бо хубтару настар мефаҳмонад. бепулай занг занед, худатонро дар ширкати Faberlic қайд кунед ва маоши хубро ба даст биёред. зур мешам. вале дар асл аз ин ришта мухлиси ашадии дигар чеҳра мебошанд. Баҳдур Усмонов. бобои ман мураббии Калон ҳастад. бобои ман мураббии Мавзунот Чориева ҳастанд ва Баҳдур Усмонов Миҷгона Самадова. ман орзу дорам ки ранги бобом як мураббии Калон шавам. Федератсияи бокси Ҷумҳурии Тоҷикистон яке аз беҳтарин федератсияҳои соли 2023 интихоб гардид. ин бесабаб набуд, чаро ки то омадани роҳбарияти нави он бешубҳа мо дар чунин сатҳ баргузории мусобиқаҳоро аз ҷониби ин федератсия дар ватани хеш надида будем. ҳатто омадани чеҳраҳои саршиноси олами варзиш ба Тоҷикистон танҳо хаёл буду орзу. ман бовар дорам ки Умар Кремлёв барои ин замини муқаддасе ки худаш ба дунё омадааст, барои ҳамин мумкин Тайсону Конора дигарора дар чорабинои оянда биёрад. омадани Рой Ҷонси Хурдӣ ба Тоҷикистон барои дӯстдорони нави риштаи олимпӣ роҳкушо ба ин орзуву ҳавас аст. я орзу доштем ки Рой Ҷонсро айпешӣ бинем. мо имрӯз Рой Ҷонсро дидем. ин орзуи ман буд. имрӯз дар шоми бокс мо мебинемш бо. ман ҳам худ дар ҳайрат ҳастам, шод ҳастам, барое ки орзуи ман буд. ман як бор пеш вохӯрӣ доштам бо Рой Ҷонсон, ки имрӯз бо вақте ки аз пеш як ҳаракати варзиширо нав нишон дод, мо кӯшиш мекунем ки оянда ба шогирдои худ ин чизро нишон диҳем. алахусус дар замини худо. бале. шоми бокс дар соли ҷорӣ нахустин мусобиқаи муҳташамест ки аз ҷониби Федератсияи бокси Тоҷикистон дар қасри теннис ва маҷмӯаи варзишии обии шаҳри Душанбе баргузор мегардад. маҳорати олии варзишгарони тоҷик ташкилоти IBA-ро водор ба он сохт ки маблағи ҳангуфтро миёни ҷуфтҳои вазнҳои мухталиф $350,000 барои ҷойи аввал ва $150,000 амрикоиро барои зинаи дуюм муқаррар намояд. намояндагони ҷумҳурии Ӯзбекистон, Федератсияи Россия, ҷумҳурии Қазоқистон, Мексико, Озарбойҷон ва Тоҷикистон рақобатҳои арзандаро нишон медиҳанд. мухлисони риштаи бокс метавонанд мустақиман шоми боксро тариқи телевизиони варзиш тамошо намоянд. ҳамзамон шумо имкон доред барномаи таҳлилро тариқи телевизиони ҷаҳонамо ки аз рафти чорабинӣ таъссуроти меҳмонон ва варзишгарон қисса мекунад тамошо намоед. мо ба варзишгарони худ дар ин шоми бокс барор мехоҳем.